ҷашни сада дар шаҳри Турсунзода бо риояи суннатҳои аҷдодӣ ва шукӯҳу шаомати зиёд таҷлил карда шуд. Макони баргузории чорабинӣ бахшида ба ҷашни сада, ки назди Кохи Дӯстӣ интихоб гардида буд, қабои хос ба расму оини мардумиро дошт. дар ин чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, кормандони корхонаву ташкилот ва доираи васеи сокинон, хоса деҳқонон иштирок доштанд. намоиши дастовардҳои сокинони шаҳри Турсунзода, фарогирии маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ аз маҳсулоти кишоварзӣ омодашаванда буд. маҳсулоте ки дар ин намоишгоҳ ба мараз гузошта шуда буд, аз фаровонӣ ва заҳмати содиқонаву софдилонаи мардуми заҳматкашу меҳнатдӯсти шаҳри Турсунзода дарак медод. ба ҳунару маҳорати сокинони шаҳр, ки номгӯи гуногуни маҳсулоти кишоварзиро тайёр ва пешкаш намуда буданд, аз тарафи иштирокдорон баҳои баланд дода шуд. Садаро дар шаҳри Турсунзода мардуми кишоварзи шаҳр ба дили гарм, меҳри зиёд қадри ҷашн гирифта истода ҳастем. ниёлпарварон, тухмипарварон, ҳама сарҷамона барои кишту кори баҳорӣ, барои соли 2020, барои зиёд намудани маҳсулоти кишоварзӣ омода ҳастанд, техникаҳои кишоварзӣ омода ҳастанд. дар охири чорабинӣ аз тарафи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва кормандони шуъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ба ҳозирин шеру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои ҷолиб намоиш дода шуд.